Алайкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали Колхозобод ТВ. Ассалому алайкум, хуш омадем, бародарони азиз, ба канали Колхозобод ТВ. Чӣ хеле шумо, саломатӣ хуб, аҳволонат ҳама каса нағзен? Азизlar, yaxshimisizlar, tinchmi, vardam baquvvatmi, salomatlar yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Mana bugun 6 noyabr, 6 noyabr, Xudo nasib qilsa bo'lsa, efir munasar кардем. Саломат бошед, бародарони азиз. Чачи хира, салом ака. Ва алайкум ассалом. Чӣ шумо, саломатӣ хуб, аҳволон тинҷен? Бачаҳо, якта якта лайкҳоро мезанем, подписаться фаромӯш накунем, бачаҳо. Бародарони азиз, як шуморо хоҳиш дорем, ки 90 проценти мардумои худмон ана подписаться накарда тамошо кардастан. Бародарони азиз, барои ҳамон якта якта подписаться зер кардан фаромӯш накунед. Зиёрат Давлатов, салом. Ва алайкум ассалом. Созен, ака, саломатӣ хуб? Так, Баҳром Носиров, салом алайкум, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, Xudoga shukur, yaxshi, rahmat. O'zi yaxshimisiz, tinchmi? Chachik Xira, rahmat, soz. Ey, salomat bo'shing. Бародароно, короче, 90 проценти мардумо подписаться накарда тамошо кардастан, бачаҳо, илтимос, хоҳиш дорем, ки як подписаться қати лайкҳоро фаромӯш накунем, бачаҳо. Абдурауф Мусурмон Мусурмонович, салому алайкум, сози, тинҷӣ, ҳама соз? Ва алайкум ассалом, Худо ба шукр, ҳама шумо нағзе, тинҷен? Так, Муҳаммадёр Ҳайдаров, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Зиёрат Давлатов, ака, Колхозобод як тарафҳои Варашлобод рафта ба навор гиред, илтимос, бозорчаша. Иншолло мерем, ака, Худо хоҳад, мерем. Баҳром Носиров, kamerangizni olib, ha, olib kelishdi, aka, sog' salomat olib kelishdi. Xudo xohlasa, ertaga inshaalloh съёмка ga chiqamiz, Xudo xohlasa. Bitta bitta layklarni bosamiz, подписаться ni esdan chiqarmanglar, azizlar. 90% odamimiz подписаться qilmay tomosha qilyapti, azizlar. Harakat qilinglar подписаться qilishga. Sizlardan hech narsa ketmaydi, shu bitta layk bilan подписаться ni bosib qo'yinglar, azizlar, tamom. Abdurauf Musurmonovich, holiyam kamerachiyam abrat. Kamerachiyam abrat. Xo'p, olib ketishdi, olib kelishdi, ha, kamerachini olib kelishdi, agar shuni so'ramoqchi bo'lsangiz, sal xato bo'libdi. G'afur Tag'ayev. Va alaykum salom, yaxshimisiz? Moskvadan salom. Va alaykum assalom. Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz tinchmisiz, charchamayapsizmi? Hormang ishlar bilan. Muhammadyor Haydarov, aka, xubmen, Xudoga shukr, шумо нағзед, саломатӣ хуб? G'afur Tag'ayev, va alaykum salom, yaxshimisiz, Moskvadan deyishibdi. Va alaykum assalom, unga javob berdik. Chachik Xira, bo'sh aka, zo'r, salomat bo'shing. Alibaba Aliyev, salom alaykum, yaxshimisiz? Ishlaringizga ishlaringiz yaxshimi? Xudoga shukur, va alaykum assalom, Xudoga shukur. O'zi yaxshimisiz, tinchmi? Hormanglar ishlar bilan. Abdurauf Musulmonovich, karnay surnay mezani, ho, mezanim, aka, Xudoga shukur, hammasi ast. Bahrom Nosirov, TJ, gap yo'q, layklar uchun, azizlar, bitta bitta laykni bosamiz, подписаться ni esdan chiqarmanglar. Ahad Soloh Solohov, salom alaykum. Созен, чанд рӯз набуд, дар куҷо будем? Акаҷон, Худо ба шукр, ҳама на, шумо назен, тинҷен? Дар инҷа будем, просто камерара ждать кардем, камера омад, ана рӯз шанбе бозор тӯйда будем, хизмат кардем, иншоалло ина Худо хоҳад бо пага кора сар мекунем, иншоалло. Бобо Маҳмудов, салому алайкум, Акмал ака, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, Xudoga shukur, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, tinchmi? Baxtiyor Qodirov, salom alaykum, So'zi aka. Va alaykum assalom, Xudoga shukur. Шумо нағзен, саломатӣ хуб? Ahli xonavoda hammasi naz, tinchен? Абдураuf Мусурмонов Мусурмонович. Так, медонам, та тӯи мада омада карнай зада будем. Э, гап не, саломат бошен. Азамҷон Мачитев, салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Абдурауф Мусурмонович. Мешиносам та, брат, э гап, саломат бошед. Алибаба Алиев, ай Колхозобод замини фурӯшӣ бошад, 2 гектар дар кор, фермер, мехарем. Насиб, иншоалло, бачаҳоро мепурсем, агар боша, бачаҳо занг зада ёки съёмка карда мемонем. Бародарони азиз, короче, 90% мардумо худмон подписаться накарда тамошо кардесан. Азизо, подписаться карда, лайкҳоро фаромӯш накунед. Ай шумо ҳеҷ намерав, як подписаться карди, як лайк, бародаро. Зайниддин Пирумов, салому алайкум, бародаро, ай Санкт Петербург салом. Ваалайкум ассалом, саломат бошед. Ай номи Колхозобод ТВ ба ҳама мардумои ҳамватанонода салом. Так, Муҳаммадёр Ҳайдаров, ака, тӯйда чанд сом мерафтем? Ака, Ватсапда ҳаст, Ватсапда рақаморо мондагием, ака, ҳамуда як сообщение кунед, худо хоҳад, як муомила мекунем, ака, иншоалло. Абдурауф Мусулмонович, ака, ман Янгитурмуш, тӯи мада омада, карнай зада дида. Гап нест, брат, саломат бошед. Ба мардумои Янгитурмуш, 1-чи бригад, 15-чи бригад, Эшонқишлоқ, ҳамага салом, саломат бошед. Зайниддин Пиров, Пиромов, раҳмат, саломат бошед, ака. Мустафо Абирзода, салому алайкум, қандайсиз? Гулистон бозоргayam boring oldindan, rahmat. Va alaykum assalom, xudo xohlasa, inshaalloh boramiz. Alik, salom alaykum, aka, so'zi, кори боро соза? Худо ба шукр, раҳмат, шумо назен, саломатӣ хуб. Ғафур Тағаев, payshanba bozorni video chiqarmadingiz? Payshanba bozorga shu kamerachamiz yo'qligi uchun shunga borolmadik. Telefonda sal xira bo'lgan sari, o'shanga xudo xohlasa boramiz, inshaalloh. O'sha sabab uchun borolmadik. Azamjon Machitev, taksi Varashilobod ба навор гиред. Иншоалло, худо хоҳад, мегирем, худо хоҳад, пага насиб боша, мерем. Так, Абдурауф Мусулмонович, ман ай 15-ум бригад мешавам, брат. Саломат бошед, 15-ум бригад ба пеш. Янгитурмуш. Алибаба Алиев, 2 гектар ё yer kerak, fermer, olamiz, puli naqd. Yangi Turmush, центр ба пеш. Gap yo'q, salomat bo'linglar. Bobomurod Maqsudov сообщение kurkada. Ehson TV, assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, xudoga shukur, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ehson TV, ijodingizga omad, charchamang, yangi yangi videolar chiqarib turing, azizlar. Abdurahim Musulmonovich, Alibaba iCenter, брат. Gap yo'q, salomat bo'linglar, azizlar. Bitta bitta laykni bosamiz, esdan chiqarib qo'ymanglar. Бародару, 90% мардуми худмон подписаться накарда тамошо кардиста. Бачаҳо, хел накунед, як подписаться, як лайк, ягон чиз пур намепурса, бачаҳо. Просто ният карда будем, то охири моҳа 10 000 подписчик шиданша. Саломат бошем, бачаҳо. Так, Алик, раҳмат, соз, пешравӣ хонем дар касбу коратон, ака, саломат бошед. Так, Зайниддин Пиров, ака, бозори Эшбек Сатторов бирен, як съёмка кунем, бозори нав кушодагиай, мерафтем, зур метем. Иншоалло, мерем, ака, худо хоҳад. Бозори кушондагӣ иҷа ба хиём Чоршанбозор шудагия. Так, Муҳаммадёр Ҳайдаров, ака, шон аз куҷо мешавед? Мо аз вилоят Хатлон, Калхозобод, ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ. Бобомурод Мақсудов, салом Москвадан. Ваалайкум ассалом, yaxshimisiz? Азамҷон Мачитиев, ждать менем, паша, насиб, иншоалло. Абдурауф Мусулмонович, центр Yangi Turmushiyam turmushimi? Alibaba, Alibaba sizga javob beryapti, Abdurauf. Alibaba Aliyev, Kolxozobod ba pesh. Gap yo'q, rahmat. Jahongir Musoyev, assalomu alaykum, barodar. Va alaykum assalom. Chiqing, Jahongir, nazmi bardam, quvvat, salomatlik xub, kunlar sanash o'tyaptimi, Jahongir? Sodir Safarov, kamera bozori mebeli Saxovat. Inshaalloh, xudo xohlasa, nasib карда бошам, мерем. Так, бачаҳо, ҳами болода закреплённый як чӣ мондагием, бачаҳо, ҳамура чӣ кунем? Подписаться кардан фаромӯш накунед. Закреплённый кардагием, бачаҳо, ҳамура канали хидмаишам, амира як подписаться карда, як поддержка кунем, бачаҳо. Зайниддин Пиров, имрӯз бозор. Бозори якшанбе шудагӣ ба фикрам. Мо имрӯз бозор буд, акаҷон, имрӯз тӯйда будем, ака, хизматда будем. Jahongir Musoyev, sog'liqlar yaxshimi? Xudoga shukur, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, tinchmi? Hormang ishlar bilan. Farhod Mamataliyev, yashang Akmalboy. Farhod aka, zo'rmisiz, tinchmi? Ishlaringiz yaxshimi? Salomat bo'ling. Azamjon Machitev, paga banavor girib taksi varashlar bo'ladi. Xudo xohlasa, inshaalloh merem. Так, Abdurauf Musurmonovich, rosti gap, man hozir Moskvada, Kolxozobodda ganda yod kardagim, брат. Xudo xohlasa, inshaalloh, aka, полный бозор обзор мекунем, ака, бозори кӯҳна мерем, бозори нав барои пӯшоку мушоку тамошо мекунем. Бачаҳо бисёр илтимос карда буданд. Ана палто, малто, куртка, аккумулятор, чехол барои мошино, сиденье. Xudo xohlasa, inshaalloh merem, съёмка мекунем. G'afur Tag'ayev, uzun Kurgavoyni bir ko'rsating. Поворот dan man 2 yil bo'ldi Moskvadaman. Xudo xohlasa, u yoqqa ham boradigan niyatimiz bor. Anorlar bor, anorlar съёмка qilishga boramiz. Xudo xohlasa, Kurgavoyda inshaalloh olamiz. Alibobo Aliyev. Так, Abdurauf, yangi turmush qayerdan bo'lasiz? Abdurauf sizga javob beryapti. Xo'p. Hamid Husinzoda, salom, ya yaxshimisiz? Bozorni ko'rsating. Va alaykum assalom. Xudo xohlasa, inshaalloh ko'rsatamiz. Asliddin Nazarov, salom alaykum, брат. So'zi tenji ko'rov so'za, Xudoga shukr, rahmat, shuma rozi, salomatlik xo'p, ahvoli naz. Бачаҳо, якта подписаться, поделиться, лайкора фаромӯш накунем, бачаҳо. Xo'p. Так, Abdurahim Musulmonovich, gapni hammasi navor kuy iltimos rayoni. Xudo xohlasa, inshaalloh memonем, aka. Так, Farhod Mamataliyev, uzunni olibsiz, rahmat. Ey, salomat bo'ling. Zayniddin Pirov, aka, plani ablava purshidmi, ablava chiqir desta, namedonam, akajon, ablavara. Так, Kormon nag'altida ablavara, akajon, baxshish, namedonam ablava. Abdurauf Musulmonovich, Alibaba, men 15dan men, siz-chi? Alibaba sizga javob beryapti. Jahongir Musoyev, Tutga qachon boramiz? Tutga bahorda boramiz, Jahongir, Tutga. Xudo xohlasa boramiz. Azamjon Machitiyev, Varashlabod ba pesh. Salomat bo'ling, bacho, Varashlabod ba pesh. Abdulla Abdullayev, salom alaykum, va alaykum assalom. Abdulla, yaxshimisiz, zo'rmi, tinchmi? Alik, akay Hamid telefon furushora kamera qiling. Nasib inshaalloh, Xudo xohlasa merem, съёмка мекунем. Bobur Nodirov. Так, salom alaykum, Kolxozobod TV номер 1, Kolxozobod TV только ba pesh. Qandaysiz, akam? Va alaykum assalom, Bobur Nodirov, xush kelibsiz, salomat bo'ling, ishlaringizga omad, Xudoga shukr, hammamiz yaxshi, o'zingiz tinchmisiz? G'afur Tag'ayev, oldindan rahmat deyishibdi, salomat bo'ling. Asliddin Nazarov, meshava inshaalloh ba qaribi merem. Inshaalloh buyam, bacho, rayon xeyli obod shudagi. Rayon Seravno rayoni Xirmon aka. Bahrom Nosirov, Sharif Tojikistonga bordi, ko'rdingizmi? Ha, aka, ko'rdim, kelgan juma namozida ko'rgandim, aka. Kelibdi, sog' salomat yetib kelishibdi. Так, Hamid Husinzoda, kafelar narxini chiqaring, aka, bir oy bo'ldi, iltimos qilaman. Bo'ldi, inshaalloh, Xudo xohlasa, ertaga bir chekkadan, Xudo xohlasa, harakat qilib chiqaramiz. Shu kameramiz kutib qoldik, sal kechroq kelib qoldi, o'sha uchun ololmadik, azizlar. Suxanov, tak, Mergen, biroq siz qayerdan? Biz Kolxozoboddan, Xatlon viloyatidan. Так, ya xuligan zato musulmon. Salom alaykum, va alaykum assalom, qanday, yaxshimisiz, zo'rmi? Azizlar, bacho, yakta like, подписаться фаромӯш накунед. Закрепленный коммент чи дамондагем, бачо, комментарияда ҳамон як подписаться карда монем ва канали худмон даркор боша, бемалол тамошо карда бинем, бачо. Так, Alik, layklar uchun rahmat. Farhod Mamataliyev, uzundan onalar bizniki. Es, uzundagi onalar bizniki. Ey, gap yo'q, salomat bo'ling. Mehr TV, salom, va alaykum assalom, yaxshimisiz, tinchmi? Karim tak, Mamad Yakubzoda, salom uka, Chapayev mol bozorini съёмка qiling ba pesh. Va alaykum assalom, aka, sog'ligingiz yaxshimi, tinchmisiz? Xudo xohlasa, съёмка qilamiz. Abdurauf Musulmonovich, gapnis rost megu, Xudo Района дига страна, Колхозобод дига района. Хидмон ҷаннате. Бале ака, рост мегӯед. Bobur Nodirov aka, qanday bo'ldi? Moskvadagi kamerangiz bordimi, yoqdimi? Bobur aka keldi, sog' salomat yetib keldi. Xudo xolasa ertaga inshaalloh syomkani boshlaymiz. Yetib keldi. Kafel usta kerak bo'lsa, xo denglar. Бачаҳо, ина Ҷаҳонгир Мусоев кафел дар ко боша, устол ҳастай, отделка, потолок, маталок, шпаклёвка, обои чизе боша, ина хизмат мекунад. Мусоев Ҷаҳонгир, бачаҳо, нависистай. Абдулла Абдуллоев 4 yil bo'ldi. Так. Abdulla Abdulloyev 4 yil bo'ldi, borganim yo'q. Kolxozobod juda chiroyli bo'libdi. Так, ha, chiroyli bo'lgan. Inshaalloh yana chiroyli joylar syomka qilishga harakat qilamiz. Mehr TV tanidingizmi meni? Mehr TV tanidim. Xush kelibsiz kanalimizga. Bacho yakta-yakta like ko'ramiz, faromӯsh накунед. Sharof Tilloyev, salom брат. Panj. Va alaykum assalom. Panjo, salom alaykum, xush omading. Бачаҳо якта-якта подписаться фаромӯш накунед, лайк қати. Так, Шариф Тилоев, салом брат. Панҷ. Фарход Мамадалиев, Акмал мен узун. Так. Men uzun bo'laman. Uzundan bo'lasiz, gap yo'q Farhod aka, salomat bo'ling. G'afur Tag'ayev, uzundan kim bor, layk bosinglar. Farhod aka shetda, G'afur aka. Я хулиган, зато мусульман. Чӣ гап хава Колхозободда? Тинҷо моне ака, погода борон ака, борон задистай. Камтар хунук афтобам хеле. Зайниддин Пиромов. Мотоtsikllarni oling do'stim, iltimos, iloji bormi? Kolxozobodda bormi mototsikllar? Bo'lsa chiqaring. Bo'ldi, xudo xolasa uni ham chiqaramiz. Aki yozishibdi, salom aka, Juma bozori panja syomka kinim, bozori kalon ay mol bozora, inshaalloh berem aka. Kambari maxsus, salom alaykum, ин канали шумо ба чӣ кор ва чӣ ҳаст? Ин канали мо ака реклама, основной корш реклама. Ҳар чиза реклама мекунем, бозорро мемонем, мардум тамошо мекунад. Мисол чанд қашидаги мардумо ба ватанашон омадагӣ нест, мақсад як бор дида, ана дилишонро як бор хурсанд карда мегиранд худшона. Mehr TV kamerachi kerak bo'lsa zakaz uchun. Bo'ldi, mana Mehr TV ham shu yerda. Jumaxon, salom alaykum, va alaykum assalom. Jumaxon, chiqing, salomatlik, xub ahvollar senji. Ay TikTok, YouTube'da guzashding, bacho. Так. Так, Taliyev. Qayerga ketib qoldilar? Xo'p, bacho, salom ay panjta kameracha kerak bo'lsa shu yerda. Xullas Jumaxon, salom alaykum, xuliganka, gap yo'q, salomat bo'ling. Так, Sharif Tilloyev, oling laykni, gap yo'q, salomat bo'ling. Qanchadan borasiz to'ylarga? Onajonim yozibdi. WhatsAppimiz bor, WhatsAppimizga yozib gaplashishimiz mumkin. Xudo xolasa muomala qilamiz. Udarnik cholasizmi? Udarnik cholamiz. Ha, Ehson TV, xush kelibsiz. Bobur Nodirov, Gulistondan kim bor? Gulistonchilar bormisiz? Padishka bo'linglar, salomat bo'linglar. Mamadi TJ, salom aka, qandaysiz? Va alaykum assalom. Xuligan, xuliga, xuligan, zato musulmon. Zinda bo'shi, biroq salomat bo'shing, baror layko. Jumaxon, salomat bo'shi, rahmat. Mamadi TJ мешава, шумо чӣ хел бародар? Худо шукр, ҳама шумо разӣ тинҷен. Фаррух Нозимов, алайкум салом бародаро, ҳамон номерро наёфтӣ? Не акаҷон, наёфтам ака, зинда бошӣ. Пиромов, ай номи ғарибон салом, аз номи бачаҳои гаротӣ саломат бошед. Шумо ҳамашонда салом гуфта монед. Фарҳод Мамадалиев, Акмалбой узунга to'yga qancha videoga olibsiz? WhatsAppda yozing, xudo xolasa muomala qilamiz. Jumaxon, розыгрыш бачои Колхозобод. Так, куҷо шид? Рӯзе гузашт, оли Ҷумъахон намондем. Так, Муборакшо. Так, Машраб Машрабов. Гап нест, барори кор, саломат бошӣ. Гап нест, ака, хуш омадем. Бачаҳо, якта якта лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, фаромӯш накунед. Закреплённый комментария як сайт аста, бачаҳо, омодан подписаться карда монед ва канали худмон, канали дарсия, бачаҳо, дар кор боша, марҳамат, бемалол даромада тамошо кунед. Машраб Машрабович, гап нест. Так, кор саломат бошӣ, барори кор, саломат бошӣ. Раҳмат, ака, хуш омадем. Абдураҳим, ту куҷора? Чӣ кора, Абдураҳим, ту чӣ кора? Мо, ака, камерачи, карнай, сирнайчи, блогер, ака, рекламщик, ҳама тарафа, ака, чизе дар кор боша, марҳамат, ака. Так, Шараф Тиллоев, панҷ даем поддержка, саломат бошем, панҷиё, хуш омадем. Фарҳод Маматалиев, номеринgiz bilmayman. Nomerim shu nimada bor, описанияда bor. Ana saytimda oxirida qarasangiz, u yerda nomerlarim yozilgan, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Onajonim, bir aytib o'ting narxini nohiyai do'stiga, iltimos, aka. Narxini WhatsAppdan yozinglar, inshaalloh, xudo xohlasa, kelishib olamiz. Mashrab Mashrabov, layk bir bigi брат. Gap ne, salomat bo'sh, aka. Бачаҳо, закреплённый комментария, закреплённый комментария ҳаста, якта айтамудан подписаться карда монем, бачаҳо, канали худмонай. Дастгирӣ кунем вай каналам. Бобур Нодиров, закреплённый qayerda topamiz? Tepada turibdi, tepada, azizlar, tepada birinchi bo'lib turibdi. Так, Nuriddin Ziyaqulov, Kommunizm bozorini ham video qiling, Kolxozobod ba pesh. Gap yo'q, aka, xudo xohlasa, съёмка qilamiz. Farhod Mamataliyev, rahmat, salomat bo'ling, aka, xush kelibsizlar. Jumaxon, як iltimos дорум, парки Ҷайҳуна камера кунед. Иншоалло, xudo xohlasa, ягон рӯз bir aka, съёмка мекунем. Паркиш беҳад хушрӯ шудагӣ. Так, мусулманка таҷикча Феберли. Салом, ва алайкум ассалом. Так, Машраб Машрабов, рӯзи панҷшанбе дар Гулистон бузкашӣ мерем? Иншоалло, xudo xohlasa, бошам, мерем. Бузкашӣ дар куҷо мешавад Гулистона? Машраббой. Бародаро, якта якта лайку қатъи подписатсияро фаромӯш накунед. Закрепкунии комментария як сайт аст, ҳамонам подписатсия карданам фаромӯш накунед, бачаҳо, канали худмона дастгирӣ кунед. Бобур Нодиров, Акмал Алибоев, ман подписка qildim, только период. Gap yo'q, salomat bo'ling. O'sha Akmal Aliboyev, o'sha menman. Bu darslik kanalimiz, kerak bo'lsa, marhamat, Photoshop, montaj uroklar kerak bo'lsa, bemalol marhamat, tomosha qiling. Так, мусульманка Феберлик, мусульманка таҷикча Феберлик, дар компания Феберлик кор ба даъват мекунам. Регистратсия фаҳмондан бепул, маош то 70 000 сомонӣ мебошад, кор онлайн мебошад. Апаҷон, ина бачаҳо нависта монед, чӣ хеле кор мешавад, дар чӣ борай, ягон савдо вай чӣ хеле бачаҳо фаҳмонед, апаҷон, мақсад ягон кас кор карданӣ боша ҳаст. Ҷумъахон, биги лайка, гап не, саломат бошед. Так, видео монтаж мекунӣ? Мекунем, ака, видео монтаж мекунем. Фотосессия, видео монтаж, ролик полик ҳамаша мекунем, ака, реклама боша, чизе боша, мезанем. Бачаҳо, якта якта лайкҳоро бизанем, подписатсияро фаромӯш накунем. Закреплённый комментария якта сайт аст, бачаҳо, сайти худмона Акмал Алибоев нависдагия, барои монтажҳо дар кор боша, марҳамат, тамошо кунед. Якта якта подписатсия карданам фаромӯш накунем, бачаҳо. Нав ду кас подписатсия карда, бачаҳо. Хеле накунед шумо. Onajonim, karnay surna qancha bo'lyapti to'ylarga, narxini aytib o'ting. Men WhatsAppim yo'q endi, uka, shunga aytdim, aka. Xolajon, nomerimiz bor, iloji bo'lsa, telefon qiling. Bu gruppada narxini aytolmayman, xolajon. Kelishib muomala qilib beramiz. Kunini aniqlang, qo'ldan kelgancha xizmat qilamiz, xudo xohlasa. Nomeri WhatsApp закрепленный, gap так. Фарамаз Улчаев, мусульманка, номерота бинавис. Апай Фаберлик мусулманка таҷикча. Номератонро монед, ина бачаҳо пурсидеса рақамотона. Азиз Бабаҷонов гап нест. Хуш омадем бачаҳо. Бобур Нодиров номeringizni ayting подписчиklaringizga. 900 плюс 992 908 55 74 96. Дилноза так Айбхушибекова. Assalomu alaykum Akmal aka, Qumsangirdan salom. Hamma to'ylarimizga xizmat qilgansiz. Zo'r montajlaringiz, karnay surnay cholish zo'r hammasi. Hamma vaqt ba pesh omad sizlarga. Dilnoza opa, xush kelibsiz, salomat bo'ling. Va alaykum assalom. Rahmat, sizga ham ishlaringizga omad. Xush kelibsiz. Ha bo'ldi, rahmat. 908 55 74 96 xolajon telefon qilishingiz mumkin. Onajon degan yozuv. Musulmonka tojikcha Faberlik. 7 980 389 927 905. Ҳамин рақам қатъи бинависем. Бахшиш админ як реклама кунен подпис котона. Бачаҳо ина Фаберлик дар кор набуда, фақат онлайн будроен. Дар хона шишта барои оилатон чизи даркорӣ будааст. Мақсад бемалол шишта савдо мекунем, 70 000 сомона то ойлик мебуромадааст. Бизнеси хонашино, марҳамат. Хуш омадем бачаҳо, якта-якта лайкҳоро бизанем, фаромӯш накунед. Закреплёни комментариядам якта сайт аст бачаҳо, ҳам будам подписаться кардан фаромӯш накунед. Канали хидмонай. Апаҷон, кортона мусулманка кортона буфаҳмонем, мақсад чӣ хеле корай, чӣ савдо мекунад, дар инҷо дуромада чӣ хеле 70 000 сомон ойлик меёбад. Бачаҳо ҳайронанд. Ҳамуро як нависта монен, шароитшонро буфаҳмонем, чӣ хел мекунад, чӣ хел регистрация даромадан дар кор. Бобур Нодиров, Акмал ака, погода қандай у тарафда Колхозободда? Погода bugun обедgacha oftob edi, kechga sovuq bo'lib, sal shamol bo'lib, yomg'ir yog'di kamgina. Havo bulut, oftob aralash bo'lib turibdi. Так, бачаҳо якта-якта лайкҳоро фаромӯш накунед, подписатсияро. Так, Абдулзода С. Чӣ гапа иҷада? Иҷада бародаро дидор ғанимат. Дилноза хуш келибsiz, gap yo'q, salomat bo'ling. Bobo Mahmudov барои лайкҳо гап нест, саломат бошед бачаҳо, хуш омадед. Подписатсияро фаромӯш накунед, лайкҳо қатъӣ. Закреплёни комментарияда бачаҳо ҳастай, ина ссылкаша бо мепартом. Ҳамин ссылкада бачаҳо подписатсия кардана фаромӯш накунед. Ин ссылкаи хидмона, мақсад чизҳои даркория, дарсия даркор боша, марҳамат. Дилноза qo'yapsiz aka. Bo'ldi, gap yo'q, sog' bo'ling, xush kelibsiz. Layklarni bosamiz. Dilnoza opa, nimani qo'yapmiz? Qo'yapmiz akasi. Ha, layklarni qo'yapsiz, gap yo'q, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xush kelibsiz kanalimizga. Bobur Nodirov 27 kishi bosamiz gazini akalar, layklarni, gap yo'q. Bobur Nodirov, Dilnoza xush kelibsiz, gap yo'q, layklarni bosing azizlar. Xudoynazar Boboyev, Peterburgский холодный salom. Va alaykum assalom, Kolxozobский горячий salom. Gap yo'q. Dilnoza salomat bo'ling. Siz ham salomat bo'ling, ishlaringizga omad. Charchamang. Бародаро, ҳамин ссылкаро фаромӯш накунед, канали хидмона поддержка кунед. Подписаться кардан фаромӯш накунед. Акмал Алибоев. Қурбонбек Ибрагимов, салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед бачаҳо ба канали Колхозободӣ. Марҳамат, реклама дар кор боша, реклама мекунем, монтаж боша монтаж, карнай сурнай боша карнай сурнай, камера боша камера. Так, Баҳром Исмоилов, салом, ва алайкум ассалом, хуш омадем бачаҳо. Алишер Мамадқулов, е нависта мондааст, е гап нест. Илҳомҷон М, ҳамага омад, Колхозобод ба пеш. Гап нест, саломат бошед. Илҳомҷон ака, хуш омаден ба канали Колхозобод ТВ. Якта лайк қати подписаться аз шумо, хизмато аз мо. Dilnoza opa, men to'ychini singlisiman, akamni to'yiga xizmat qilgansiz. A, bo'ldi, bo'ldi, tushundim, bo'ldi, tushundim. To'ychi qanday, yaxshimi? U kuni WhatsAppda gaplashgandik. Kelaman deyotgandi. Xudoynazar Boboyev, ishlar yaxshimi Akmal? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, tinchmisiz? Turdiyev Musso, привет, otcha. Xush kelibsiz, salomat bo'ling. Alisher Mamatqulov, yomg'ir ko'rdimi? Bo'ladi, sal yog'di, o'tib ketdi, endi shamol bo'lib turibdi. Tak, Dilnoza muallima yaxshimi? Yaxshi yurishibdimi? Ishlashyaptimi maktabda? Так, musulmonka, tojikcha, tojikka Feberlik. Вақте ки регистрация карден, одам меёбен аз кафоятон чанд одам регистрация карда харидорӣ кунад, маоши хуб медиҳад компания. Xudoga Dilnoza, Xudoga shukur, yaxshimiz. Hammalarga salom ayting. Ilhom Xo'jamqulov, salom alaykum, qandaysiz Akmal aka, zo'rmisiz? Va alaykum assalom, Xudoga shukur, o'zingiz yaxshimisiz, tinchmisiz? Xush kelibsiz kanalimizga, bitta like, podpisatsiyani esdan chiqarmang. Так, Feberlik kor ягон ҷои мушкилӣ надорад. Бачаҳо, ина Феберлик кор будааст, мушкилӣ надоштааст. Мақсад дар кор бошад, бидурен кор кунем. Так, Турдиев Мусо, nima gaplar? Bu yerda azizlar suhbati do'stona бачаҳо. Мақсад реклама будааст дар инҷа, ҳама чиз аст. Карнай, сурнай, мошин, Феберлик ҳамаш аст. Так, Илҳомҷон М, biz ancha oldin podpisatsiya qilganmiz. Gap yo'q, salomat bo'ling. Podpisatsiya qilgan bo'lsangiz bitta like, tomosha qilib o'tiring efirimizni. Mana bitta yana silka joylashtiramiz. Shu silkani azizlar podpisatsiya qilinglar. Bu kanal o'zimniki, bu ikkinchi kanalim. Darslik kanal, bitta like bilan podpisatsiyani esdan chiqarmanglar, dastgirlik qilinglar azizlar. Salomat bo'linglar. Бачаҳо, ки ай тараф, ки куҷо, панҷ ай Қимсангира, Москва, Московский область, Ленинград, Калининград, Хабаровск, куҷо ку бачаҳо як гап занем ку, аз куҷо мешин, аз куҷо гап задестем бачаҳо, як хабардорӣ кунем ку. Bobur Nodirov, oyoqlardagi o'qing. Tak, oyoqlardagini o'qing. Bobur Nodirov, kechirasiz, tushunmadim. Oyoqlardagini o'qing. Tak, Dilnoza akam aytgandi, kanalni keyin podpisatsiya qildim, zo'r videolaringiz. Qumsangirda ham kam reklama, Xudo xohlasa borib qolsa syomka qilamiz. Albatta, aniq az uzun. Xush omading bacho. Yakta-yakta like va podpisatsiyani faromush qiling. Ilhomjon M, Kolxozobodda nima yangiliklar? Kolxozobodda yangilik, pogoda o'zgarib turibdi, yomg'ir yog'yapti. Xudoga shukr, ancha obodonchilik bo'lyapti. Kolxozobod tinch, Xudoga shukr. Meva-chevalar serob, anor, xurmo, hamma narsa chiqqan. Kapusta, karam, kuzgi mevalar boshlandi azizlar. Qurbonbek Ibragimov, az Kalelin, Gabriel bacho, xush omading Kalelinyo. Syomkadan bo'nabdi, yaxshi tomosha qilabdi. Bobur Nodirov. Yokardagi E'lonni o'qing, Akmal aka. Yuqoridagi e'lon nima edi? YouTube TV. He mardaki хуб шодиёнора камера ки қатъи Гагарин гап нест, иншоалло камера мекунем. Alik Nazarov, Kolxozobod, uzun Chelyabinskiy, gap yo'q, salomat bo'ling. Ishlaringizga omad. Bitta bitta like, podpisatsiya sizdan, video chiqarish bizdan. Alisher Mamatqulov, Moskva, Remenskiy rayon. Tak. Maxolskiy ozera, gap yo'q, salomat bo'ling. YouTube TV. Kay mekuni, chira kay mekuni aka. Иншоалло, шодиёна қатъи Гагарин, иншоалло съёмка мекунем ҳамин қарибода, худо хоҳад. Так, Бобо Mahmudov аз Ittifoq, gap yo'q, salomat bo'linglar ittifoqlar. Doim ittifoq bo'linglar. Bitta bitta like, podpisatsiya sizlardan esdan chiqib qolmasin azizlar. 23 kishi o'tiribmiz kanalda. Так, Daroni Domoshqati. Aka Domoshqati бигирем ака, уҷа мардумо бисёр занако аст, нито нафаҳмам бо ягон гап хабар нашава, аммо мумкин берунша съёмка кунем ака. Мешава ака, дома дуромаданша наметонем ака. Хай, одам набоша съёмка мекунем. Так, Баҳром Носиров, ай Гагарин, гап нест, саломат бошен. Алик Назаров, деҳаи Золизар. Гап нест, хуш омадем бачаҳо. Якта якта лайку қатъи подписатсияро фаромӯш накунед. Якта сайт партофтагим ссылка, ҳамин ссылкадан подписатсия кардан фаромӯш накунед. Канали хидмаи шавака даркор мешавад. Қурбонбек Ибрагимов, ҳо гап нест акаҷон, раҳмат, зинда бошӣ, тамошо кардем, саломат бошен ака. Пага бо Колхозобода худо хоҳад бозорша пони обзор мекунем, тамошо мекунем. Ғафур Тағоев, узун Колхозобод, город Москва. Гап yo'q, Колхозобод, город Москва, xush kelibsiz. Salomat bo'ling, Moskvadagilar, musofirdagilar tani jonlaring sog' bo'lsin. Bitta bitta layklarni bosamiz. YouTube TV. Kay o'qi брат, inshaalloh aka kor bor, bisor xudo xohlasa ягон рӯз чит съёмка мекунем акаҷон. Каналла тамошо карда бестем. Илҳомҷон М, Alloh barakat qilsin vatan, gap yo'q, salomat bo'ling aka. Dunyomiz tinch bo'lsin, vatanimiz obod bo'lsin. Salomat bo'linglar. Так. Usmon Mirzoyev, salom alaykum, so'zi bratishka. Va alaykum assalom, aka Usmon so'zin, tinch, salomati xo'p. Xush omading ba kanali Kolxozobod TV. YouTube TV, ждат дорум брат aniq. Inshaalloh aka xudo xohlasa dast monda omad, inshaalloh съёмка мекунем. Usmon Mirzoyev, Alisher so'za, xudoga shukr aka, xudo hamma shona tinch aka gashtesay. Lochinbek Mamurov, salom, qayerdansiz brat? Va alaykum assalom, Xatlon viloyati Kolxozobod Jaloliddin Balxiy nohiyasidanmiz. Tak, Bobur Nodirov, YouTube TV oldingi YouTube TVdan oldingini o'qing. Usmon Mirzoyev, agar Bobur TV biron xat nimangizni kommentariyangizda o'qilmagan bo'lsam uzr, tepada qolib ketdi. Bo'lsa yarim marta qaytarishingizni iltimos qilaman. Boshqa talab o'qib reklama qilamiz. Biron yozuv qolib ketgan bo'lsa iltimos qaytaringlar. Lochinbek Mamurov, ishlaringizga omad, salomat bo'ling. Siz ham ishingizga omad. Xush kelibsiz kanalimizga. Bitta bitta like bilan podpiskani esdan chiqarmanglar. Xo'sh, mayada yana bitta silka bor. Shu silkani yangi kelganlar bitta bitta podpisatsiya qilib qo'yinglar. Bu kanal o'zimizniki, kerakli kanal. Alik Nazarov. Tak. Alik Nazarov, mo бо шумо видеои наворо интизорем узун. Гап нест, иншоалло мемонем ака. Амирҷон, ай куҷои Колхозобод брат? Центр ака, пеши парк. Усмон Мирзоев, и канали шумоае додар. Май ай Колхозободам. Гап нест ака Усмон, саломат бошен. Шумо ай Колхозобод ай куҷош мешен ака? Бачаҳо нав омадагиҳо ҳамин ссылкаро партофтагим, закреплёни комментарияда маст, якта-якта подписаться кунед, канали худмонай дастгирӣ кунед. Акмал Алибоев мебурояд ака, Акмал Алибоев худамон ака, канали бо дарсия даркор боша, марҳамат тамошо кунед. Як подписаться карда монем, бо нағз мешава, бачаҳо. Дастгирӣ аз шумо. Так. Турдиев Мирзо, қассоб Сухроб зиндаи? Кадом Сухроб қассоб, ака? Акай Сухроб қассоб даст бо инҷа. Амирҷон, конкурса иҷа. Конкурс, ака, суҳбати дӯстона ҳамаш ҳастад. Любой чӣ мешава, ака, иҷа. Марҳамат, чизе дар кор бошад, инҷа мо съёмка мекунем, реклама мекунем, ҳама чиз аст, ака, мақсад. Районо мерем, молбозору мошинбозор, ака, мошинбозор худо хоҳад ягон мо нарафтем, иншоалло мерем, ака. Просто вақтмон камтар нарасидестай. Бачаҳо, наомадагӣ якта подписаться қатъи лайкҳоро фаромӯш накунед, бачаҳо. Якта подписаться қатъи лайк аз шумо, бачаҳо, аз шумо ҳеҷ намеравад. Просто ана так. Турдиев Мирзо, бозори кунада савдо мекардем. Иншоалло бозори куна съёмка мекунем, ака, тамошо кунем. Дунё bo'ylab onamni izlayman. Assalomu alaykum, va alaykum assalom, xush kelibsiz. Ilhomjon M. Xo'roz o'yini degam съёмка qilsangiz zo'r bo'lardi, Akmaljon. Xo'roz o'yini xudo xohlasa съёмка qilamiz. Qayerda bo'ladi bilmayman lekin. Bobur Nodirov, Amirjondan oldingi o'qing. Amirjondan oldingi Turdiyev Mirzo, qassob Suhrob zindai? Shuni so'rayapsizmi, aka? Так, Mamurjon M. Xo'rozni o'qidik. Bobur Nodirov, Amirjondan oldingini o'qidik. Amirjon, magazini mora съёмка kadi gap nes, брат. Salomat bo'ling, aka. Aka Amir, xush omading. BMW Avtobaz 7, Shodiyona, gap yo'q. Avtobaz 7 qayerda edi Avtobaz 7? Dunyo bo'ylab onamni izlayman. Yaxshimisiz? Ishlar bilan charchamay yuribsizmi? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Hormang ishlar bilan. Amirjon, peshi vokzala. Inshaalloh съёмка мекунем пеши вокзал, ака, насиб боша. Худо хоҳад майда-майда хоҳишҳо бисёр, иш уҷара мега, иш иҷара мега. Успеть кунем, худо хоҳад съёмка мекунем. Исломиддин Зоиров, салом алайкум, ва алайкум ассалом, хуш омадед, бачаҳо. Нав омадагӣ якта якта лайк қатӣ, бачаҳо, подписаться фаромӯш накунед. Барои лайк қатӣ подписаться барои мо иҷод кардан нағзтар мешавад. Так, Алибаба Алиев, магазин кӯҳна дакан бозорӣ мешавад. Иншоалло съёмка мекунем. Всегда говори правду. Зинда бошӣ, бародар ҷон. Так, респект от души, саломат бошед, ака, барори кор шумодам. Алик Назаров, подписаться кардем, лайк гузоштем. Хуш гап нест, бачаҳо, лайк задагӣ бошен, гап нест. BMW Avtobaz 7 kumoni oldida xo'roz jang. U qaysi kun bo'ladi? Amirjon, ma yod kadam Kolxozoboda. Gap neст, бачаҳо, ина пага худо хоҳад иншоалло Колхозобода бозорша тони абзор съёмка мекунем иншоалло. Худо хоҳад сог саломат хоб када хестем, иншоалло съёмка мекунем. Рӯзи сешанбе гап нест, ака, хурӯз бозарам худо хоҳад съёмка мекунем. Бачаҳо, ҳамин нав омадагиҳо ҳамин ссылкарам якта якта подписаться карда монед. Ин канали ман аст, акаҷон, як канали дарски дастгирӣ. Мақсад ягон хизмат боша, бемалол навистан гиред. Ака Илҳом, худо хоҳад вақтмон боша, худо хоҳад съёмка мерем хурӯз бозор. Хурӯзҷанг, хурӯзҷанг. Даканҷанг мешавад унҷо. Амирҷон, ман ҳозир подписаться мекунам, пага тамошо мекунам. Гап нест, бачаҳо, саломат бошед, подписаться кунем, кай ки вақт дошта бошем, бемалол тамошо карда монем мешавад. BMW гап нест, бародар, хуш омадед, саломат бошед. От души, раҳмат. Бачаҳо якта-якта подписаться карда лайкҳоро фаромӯш накунед. Бачаҳо чӣ гапа ин 66 та лайк шида, ҳазор одам дуромад буромад. Ҷиникур лайв акай Акмал салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуш омадед, саломат бошед. Ба канали Колхозобод ТВ хуш омадед. Якта-якта лайк қатӣ подписатсияро фаромӯш накунед бачаҳо. Б ма короче отбой. Акай БМВ хуш омадед, саломат бошед. Хобои хуш то дидори оянда. Так Илҳомҷон М o'zingiz qiziqmaysizmi shekilli xo'roz bozori endi bilmadim qiziqmaymizu lekin bilmadim lekin seshanba kun bo'lishdi ishlarni bo'lib vaqtimiz ham bo'lmay qoladi. Jinikul live yaxshimisiz yo'q bo'lib ketdingiz shettabizku Jinikul live. Amirjon brat Suhrobi Shrek has Kolxozobodda. A akay Suhroba shinoxdim aka. Аввал пеши бозори навда буд, ҳозир намедонам куҷода, наметова лекин. Бачаҳо нав омодагӣ якта лайкҳо қатъи подписатсия фаромӯш накунед. Бачаҳо аз шумо ҳеҷ наве просто мода эҷод карданда хеле хуб мешавад. Мода мотиватсия мешавад ку, мотиватсия мегӯяд ку. Мотиватсия. Так, Амирҷон брат Суҳроби Ширек. Короче, Амирҷон хоби хуш. Майли Амирҷон хуш омадед, саломат бошед. Шумодам хоби хуш. Ба канал Колхозобод ТВ тамошо карда бестед. Ҷиникул лайв ака сиз камеранgizni yo karnayga kameragami yo karnaygami? Biz ham kamera ham karnayga hamma tarafa. Xayrullo Sayfulloyev assalomu alaykum aka to'yga dab bormi? Bor, hamma narsa bor. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Описаниеda telefon raqamlarimiz bor. WhatsAppdan telefon qilishingiz mumkin. WhatsApp, Telegramda bor. Alik Nazarov ossa ossa bisyor meshim inshaalloh. Gapni salomat bo'ling. Ossa ossa bisyor meshim gapni aka. Кам кам хато мешавад бачаҳо, ҳеҷ гап нест. Ва ягон ҷои мушкилӣ надорад. Мо ҳам акн кам кам хато карда местем. Ҳеҷ гап надорад. Усмон Мирзоев братишка як мактаб яга видео накарде, ёд карде мактаба. Гап нест Усмон ака, худо хоҳад съёмка мекунем. Шумо таваллудтон чанд ака баъд мактаби соли чанда тамом кардагед мактаба? Илҳомҷон М гап yo'q, intizorlik bilan kutaman. Huzur o'yinda, xo'roz o'yinda bo'ldi. Xudo xolasa seshanba kun bo'lsa esdan chiqmasa boramiz, xudo xolasa syomka qilamiz. Так, Nurik Shoyev salom alaykum aka, ba pesh zinda bo'shing, salomat bo'shing. Бачаҳо нав омадагӣ якта-якта лайкҳоро бизанед, подписатсияро касе подписатсия накарда, подписатсия кунед. Бачаҳо касе бошад лайкҳоро зада бо обратно гирифтесай. Одамо хеле нашавем бо Так, Зайниддин Пиров подписатсия кардам sizga barodar, gap yo'q. Подписатсия qilgan bo'lsangiz akajon sog' bo'ling. Ishingizga omad. Alik Nazarov hay barodar aka Ali xush omading, salomat bo'ling. Shumodan xuboy xush. Kolxozobod TV tomosha karda besting. Farhod Baqiyev Akmal aka yaxshimisiz? Bo'ladi xudoga shukr. O'zing yaxshimi Farhod? Tinchmi? Charchamayapsanmi? Alibaba Aliyev Ilhomjon qayerdansiz? Ilhomjon sizga savol berishyapti. Usmon Mirzoyev 2010 tamom кардем. Alisher aymo як сол калон вақти мо меҳмон синфи 7 ёки 8 будем. Меҳмон дем. Гап нест, саломат бошед. Таваллудтон 92 ака Усмон. Фаҳмо. Алик ок гап нест, хуш омадед, саломат бошед. Xayrullo Sayfulloyev to'yga dab necha pul bilan boryapsizlar aka Toshrobodga? WhatsAppdan описаниеda WhatsApp telefon raqamimiz bor. Shunda WhatsAppga yozib qo'ysalaring javob beraman. Farhod Baqiyev gap yo'q, layklar uchun addishi. Rahmat, bitta-bitta layk bosib qo'yinglar, podpisatsiyani esdan chiqarmanglar. Бародаро, нав омадагӣ ҳамин ссылкаро як поддержка кунем, бачаҳо, канали худмона и канали дарсиай. Мақсад чизи худмона поддержка кунем ин канала. Акмал Алибоев меброя. Фарҳод, се дочка ём yoshligingda. Ko'p kulmaylik, o'zimizda o'chib qolmasin. Акай Усмон, хо братишка 90 ба фикрам ту 96 ёки 95, 96 ем ака, о 96. Э гап yo'q Farhod, ограничение tugadimi deyman yoshligingda. Акай Усмон, худо хоҳад ягон рӯз баъди обед мерем, пония мактаба съёмка мекунем. Ана саҳарӣ бирем, талабози ба хиёлам каникула, иншоалло ягон рӯз бирем съёмка кунем мешавад. Фарҳод Бакиев, ҳа тугад, ҳа тугагани рост bo'lsin iloyim. Нурик Шоев, ака так хонаҳои фурӯшӣ камера карда парто зинда бошӣ. Иншоалло ака ягон хонаи фурӯшӣ бошад реклама мекунем, мепартоем ака. Ҳатман интизорем хеле хонаҳо фурӯшида. Фарҳод гап yo'q, sog' bo'lgin. Uydagilar hammasi yaxshimi, tinchmi? Salom aytib qo'y uydagilarga. Menimcha Farruh ham kuzatib turib, chetda Farruh ham bor edi, har zamonda kelib turardi. Акай Усмон, ё гап нест, ширинар, просто очень давно надидам мактаб ҷона, ёд кардам. Ҳам хел беҳад ака ёд мекунед, ака худмонам вақте ки ёд мекунем, кам-кам рафта маълумотро ҳавал гирифта местем. Мактаб рафтем, дилмон чим чӣ хел мешавад, вақти ҷавонӣ ба ёдмон меояд. Вақти мактаб бо дигар хел буд ака. Ҳозир ҳама ай пушти зиндагӣ даводав. Фарҳод Бакиев, Худога шукр, ҳама yaxshi, o'zlaring yaxshimi? Tinch, Xudoga shukr, hammamiz yaxshi, tinch yuribmiz. Акай Усмон, шумо каратерис нестен, акай Усмон? Габиё Фарҳод, так вақти мехонем мактаб аҳамият наметиҳем. Ҳозир 12 сол шид буд кардем, нав ба қадри ҷавонӣ расидем. Рост мегӯям ака, рост мегӯям, хеле мешавад. Ина худ мо набуд кардагӣ, мо 8 сол шида ака. Мо 2014 буд кардем ака. Усмон, ҳо ман зидо, ҳо ака гап нест. Мешиносам ака шуморо. Ҳозир шумо ба хиёлам дар Москва на? Нусратулло, барои акай Нусратулло гап нест, барои лайкҳо хуш омадем ба канали Колхозобод ТВ. Якта-якта подписатсияро фаромӯш накунем. Бачаҳо лайкҳоро бизанед, чӣ гапа ин лайкҳо? Ҳеҷ чиз намехеза лайк. Чанд мардум дуромада буромадаеса, якта лайк қатъи подписатсия аз шумо бачаҳо. Э гап нест акай Усмон. Чӣ кор бурдаен акай Усмон дар уҷа? Ягон магазин ёки шофёрӣ? Стройка дар куҷо бошад? Ба хиёлам ҳозир погода беҳад хунук шида акай Усмон. Барф марф боридагӣ нест ҳолӣ? Нусратулло, ка и канала кушодем. 2 моҳ шид акай Нусратулло, 2 моҳ шид. Усмон Мирзоев, неки рост, ҳозир ҳама айпаи зиндагӣ ҳамхеле ака. Зиндагӣ зиндагӣ қиин шид. Гап yo'q, layklar uchun Dilnoza xush kelibsiz. Bosamiz layklarni. Usmon Mirzoyev, xunukay barf borid, eh bacha, zindagi sar shid bu. Qiyin shid avja aka. Так, Абдуқаюм Rahimnazarov. Kirifdan katta salom. Gap yo'q, Kirif City ba pesh. Xush kelibsiz. Layklarni bitta-bitta bosamiz, podpisatsiyani ham bosamiz, esdan chiqmasin kirifliklar. Весь Kirifga поделиться qilib qo'ying, esdan chiqmasin. Nusratullo, dar Peter imro'z barf borid. Eh bacha, hayot sar shida-ku aka. Чанд градус хунук шид ака? Як 5-6 градус хунукӣ аст. Уҳ, бача, 8 градус. Худ монда 15-20 градус плюсовой шудеста дар Колхозобод. Қурбонбек Ибрагимов, охи ҳамара хоб бурдай, лайк лайк ёдаш биромадай. Гап нест ака, имрӯз бозор шумо да нав ака дар Москва соат 9:30 шид, мо да ака 12 шудеста ё? Ҳеҷ гап не. Ака Усмон Мирзоев, ман ба худо беҳад хурсанд шидам, ки ами братишкаи мо канал кушод. Ака, ами ҳама районҳоро тамошо кардем, райони худмон ягон канал надора, ака ҳаракат карда канала кушодем, ака ами район чизе ободӣ бошад, съёмка карда партофтаистем. Мардуми мақсад чанд сол шуда ки, як хелу 2 сол, як хелу 5 сол шуда ки Колхозобод районо дидагӣ нест. Мақсад мебинам, хела дилшон ором мегирад, ки гӯё ки рафта омад мешавада. ППИТ кори худ мекунӣ, хуб мекунӣ, гап нест акаҷон. Ака ми як каса дилша бардоштагӣ бошем, ака саломат бошен, ака хурсандем мо. Алибаба Алиев, yangi turmush ба пеш, гап yo'q, 15 бригад. Так, Нусратулло нав Акмали бачаи марҳамат гап зада, Москва 2 градус хунукай. Акай Нусратулло, акай Акмал қати гап зада месен, а? Гап нест, саломат бошанд. Салом гуфтам монен ака. Акай Акмалда. Фаррух Ишмирзоев, гап нест барои лайко, раҳмат. Қурбонбек Ибрагимов, ба худо кори хуб мекунӣ. Гап нест акаҷон, ҳама шумо хурсанд бошед, шир ака, мо ҳам хурсандем ака. Худо хоҳад бод навори наз наз буроварда мемонем ака. Чизе хизмат боша ака ҳамиҷадаем. Марҳамат ба канали Колхозобод ТВ. Нусратулло, номерош дар кор боша битимта. Майли ака, номерош боша нависта монем дар комментарий ака. Комментарий дигар видео мондагим ка омода монен ака. Мақсад ҳамсифи ака мешава. Ака Акмал. Мара шинохти ака Нусратулло. Ака суратонро инҷа майда истода бинамтон мешиносам ака. Так, Усмон Мирзоев, шери нар зинда бошӣ, як мием тарафҳои Россия, чашмота кушода уже ними ҳаёта гузаштем. Гап нест. Мусофири қина ака Усмон, мусофири қин. Нусратулло, ай казакский, кадом кӯча ака? Так, техника, Нусратулло, техника, кадом кӯча техника боша? Бачаҳо нав омадагиҳо якта якта лайк қатӣ подписаться фаромӯш накунед. Касе задагӣ боша, гап нест, саломат боша. Ҳоҷи Нусратулло, гап нест ака, саломат бошен. Ака бачаҳо мебелоро пурсидеста, ака мебелоро пурсидеста, съёмка кунем мегӯяд. Чӣ хел кунем мебелоро ака? Саломат бошен ака. Ака шинохтем ака, акаи Ҳоҷӣ шинохтем шуморо. Дилшод эр, ака инҷа чӣ гапай нав биромадем? Ака инҷа суҳбати дӯстона, бизнесмени калон. Шинохтам, шинохтам ака. Ассалому алайкум Гулфар, чӣ хел шумо? Саломатӣ хуб, аҳвол наст? Аҳволи хонаводон ҳамашон аст? Инҷа ҷанчиҳо чӣ хелай калон шудестай? Хуш омадед. Мо дар нав ака соат 12 шудеста як эфир кунем гуфтем, қариб як соат шудестай. Як соат шиштем инҷа чақчақ карда бачаҳо қатӣ. Ака Дилшод инҷа пони реклама пеклама ака, чизе реклама боша кардан мегирем. Мақсад карнай сунай дар корай, камера, монтаж пантаж чизе дар кор боша ҳамааш ҳаст. Так, Гулпар, Худога шукр, ҳамаш хуб. Саломат бошен. Ҷиянча хатна карда будем, чӣ хел шид? Хеле нағз шид. Хатна кардагиша фуромӯш кард. Барои чӣ бозори корвона кам видео кардӣ? Ҳамон қад саросима будем, бояд ман як фотоаппарат гирифтанӣ рафтам магазино, аюс дер буромадем, магазинора тамошо кардем, саросима папути ҳам хел съёмка карда рафтам. Агар бисёр ният доштам ки съёмка кардан, пӯшокҳоро бисёр съёмка кардан дар кор будам. Папути ҳам хел даромада, як қад наски паски гирифта, майда шуда гирифта, ҳам хел съёмка карда буромадам. Дигар вақт ваҳшем нашид. Ин ҳозир видеора мондагим, нигоҳ кунед, соати 6:30 омадам, қарибои 7 омадем, дери баъд омадам. Так, Нусратулло, ҳозир дар Питер, Москва кор кардесам, Акмал. Айхабарский овардем Москва. Айхабарский Москва овардем, гап нест ака. Саломат бошед, Гулпар. Фаҳмо, ҳам қад бовар кунед, рӯзо баъди обед калта шидагия сразу торик мешавад, ҳеҷ чиза успет накардем. Агар не, ниятмон бисёр буд, уҷа корвона бисёр тасвим кардан. Хонаам гузашта ният буд, вахшем дери баъд шид, агар не ният буд, худо хоҳад. Уҷа даромадан ният буд, баъд магазини сиёма даромадан ният доштем, уҷам вахшем успет кардан натонистам. И саҳари автобус қатӣ рафтем, тамошо мекунем гуфта, Мамед автобус қатӣ хеле дер кардем. Қариб 2.5 соат рафт чун. Идо факами соати 7 дар уҷа бояд бошидан дар кор, баъд бемалол кора тез-тез буд карда омадан дар кор. Хулиган теже, салому алайкум. Хуш келибсizlar. Qanday zo'rmi, bardam vaqatmi? To'yga yaxshi borib kelaringmi? Zakir Abdurashidov to'yi. Гулпар, бо ҳамон хурсанд шудем ки қариб 10 видео мекунӣ ки нашудааст. Бале, ҳам қад нияти хуб доштем, айфон қатӣ рафта будем, бисёртар съёмка мекунем гуфта, лекин нашид. Иншоалло худо хоҳад, ният ҳаст, бо мерам корвона бисёртар съёмка мекунам. Магазини сиёма даромадан ният дошта будам, дариша съёмка мекунам гуфта будам. Успет накардем. Илҳом медиа, ака узр бахшишу так бинут қатӣ наб назан бо ҳарфа нашавӣ брат. Ака узр бахшишу бинит қатӣ гап назан, бахшиш. Бародар, ман гапзании манам хеле камтар гириф шудагим. Ҳоли уқақ соз нашуд, барои ҳамон бини камтар маҳкам шудагӣ. Так, шаурма хӯри Москва биё пеши Акмал. Меҳмондорӣ кунам та додар. Гап нест акаҷон, саломат бошед. Бародаро камтар гириф шудагим, барои ҳамон бини камтар маҳкам, бахшиш агар ягон камбудӣ бошад. Закир Абдурашидов, заказ olmaysizmi? Olamiz, WhatsAppdan yozib qo'ying, olamiz xudo xolasa. Так, баха сози акай Акмал, мебелёра съёмка кунед, ба хона, ба кухни илтимос. Иншоалло съёмка мекунем. Так, Зокир Абдурашидов, заказ olasizmi? Olamiz, WhatsAppdan yozib qo'ying. Zakaz qabul qilamiz nechinchi chisloga? Ilhom media, uzrda gap yo'q, salomat bo'ling. Hech qisi yo'q, xafa bo'lish yo'q. Zakir Abdurashidov, aka zakaz olasizmi? Olamiz, olamiz. Nomer tayinlang 908 55 74 96. Azizlar, qish bo'lyapti, qishda endi gripp boshlanadi. Obedda sovuq, kechqurun obedda issiq, kechqurun sovuq, ertalab sovuq. Qish gripp sezoni azizlar. Hech qisi yo'q. Ҳам хеле Гулнора апа, нияти хуб дошта дорем, лекин успет накардем. Ҳам кор бору бисёр буд. Рӯзо калта шуда ки вообще бисёр корро успет накардем. Так, Илҳом медиа, гап yo'q, sog' bo'ling, ishlaringizga omad, charchamang. Бачаҳо, ҳамин Закреплённый комментарий дар сайт партофти амира подписаться кунед. Роҳи Душанбе Колхозобод то охирша тамошо кардам. Э гап не, саломат бошед. Ҳамин ҳамқадр хом омадаиста буд хоб кардан форид, лекин якта барои подписчикои Колхозобод гуфта ами Душанбе сар карда хоб накарда раҳоша камкам сӯ карда омадем. Лекин хеле хушрӯ шудаги раҳо, беҳад хушрӯ зур шудаги. Районам омӯй кам-кам обод шудаги, бисёр обод шудаги. Колхозободни qayerdan bo'lasiz, брат? Колхозободda o'zidanmiz aka. Колхозободda o'zidan bo'lamiz. Ham хеле гапо. Рост, роҳҳо хеле ободай, лекин зур шудаги ами 100-120 бемалол ҳай мекунам меравам, агар радар гаё набоша. Агар таксиси хуб боша, 1,5 соата бемалол мерем, 1 соат 20 минута, 1,5 соата бемалол мерем. Лекин мо автобуса шиштем, тамошо мекунем, гуфта, лекин тамошо кардему, лекин вақта бой додем, хеле вақт рафт. Ilhom media qayerdan bo'lasiz? Kamerachimisiz, nimasiz? Media qilib qo'yibsiz. Menimcha kamerachi bo'lsangiz kerak yoki fotografmisiz? Agar kamerachi bo'lsangiz, mana silka tashladim, Photoshop uroklar kerak bo'lsa, marhamat tomosha qilib podpisa qilib qo'ying. Bu kanal o'zimniki, bu kanal ham. Marhamat, biroq xizmat bo'lsa, bemalol tomosha qilib ko'rishingiz mumkin. Ilhom media hech narsa yozib qo'ymadingiz-ku. Gap yo'q, sog' bo'ling, ishingizga omad. Ham xeli gap aka. Насиб боша ака, пага бозори Колхозобод полный обзор мекунем, сумка мекунем, ҳами бозори кӯҳнара навад як даромада тамошо мекунем бачаҳо. Бародарони азиз, 90% мардуму подписаться накарда тамошо кардаиста, бачаҳо якта-якта подписаться кардана фаромӯш накунед. Так, Варашилобод ТВ, ТЖ, ассалому алайкум, ва алайкум ассалом, хуш омадед ба канали Колхозобод ТВ. Усмон Шоу, салом, ва алайкум ассалом, хуш омадед. Усмон Шоу, созен, худо ба шукр, раҳмат ака, шумо назен, саломатӣ хуб, ахволу хонавода ҳамашон наст, тенҷен ака. Илҳом медиа стройка materiallarni ham chiqaringiz. Zo'r bo'lar edi. Bo'ldi, chiqarib qo'yganmiz, syomka qilganmiz, tomosha qilishingiz mumkin. Kanalimizga polni kiring, hamma narsa bor. Usmon Show, nima so'z, rahmat, salomat bo'ling. Так, mada ключ тет, ключ. Ключ 11 нафар чӣ кунем ключа? Так. Так, якта тет. Хоб. Оҳ, бача. Так, Усмоншоҳро ключ метем гуфта чун чишид? Эмомалӣ Азимов, салом сози бародар, ва алайкум ассалом, хуш омадем бачаҳо. Варашлобод ТВ, Акмал ака ударник Россиядан jo'natganman, shuni установка qilish kerak. Bo'ldi, gap yo'q, olib keling, установка qilib beramiz. Установка qilib, настройка qilib beramiz. Qayerdan bo'lasiz? Усмоншоҳ бахшиш, ключ метем гуфтем, чун чишид рафт давҷа. Хуш омадем бачаҳо, якта якта лайкҳоро бизанем, подписаться кунем, фаромӯш накунем. Иттифоқдан ака, иттифоқдан. Bo'ldi, gap yo'q. Svetlana Komissarova, salom alaykum aka Sozen. Шумо аввал ман узр мепурсам аз шумо барои ин савол ака, шумо узбеки тоҷикистони ҳастен ё ин тоҷико тоза? Ака ман худам узбекам, аз Тоҷикистонам. Узбекиам гап мезанам, тоҷикиам гап мезанам. Миллати мо узбекай. Эмомалӣ Азимов, ака ҳами так маънои номи Колхозобод чиай ай чиай пе ай ҷавоб раҳмат. Гап нест. Колхозобод ака аввал колхоз шудага, ҳамо колхозчиҳо ҳамин район обод кардага, барои ҳамо колхоз обод гуфтаги, ҳамо колхозчиҳо бисёр колхозчиҳо будаги, ака бобимо гуфтаги гапора. Ҳамин района колхозчиҳо обод кардагиянд, мақсад колхоз обод гуфта нома мондагиянд. Иҷа ҳамин қамишзору ҷангалзор будаги ҳамин колхоз обод. Баъд ҳамо колхозчиҳо ҳаминҷара обод кардагиянд, барои ҳамон колхоз обод нависта мондагиянд. Светлана, беҳтарин ака, зинда бошед, всегда вперёд. Гавле саломат бошед. Хуш омадед апаҷон ба канал Колхозобод ТВ. Мақсад тамошо карда бесем, подписаться қатъи лайкҳоро фаромӯш накунед. Хуш омадед каналба. Ягон хизмат боша, марҳамат нависта монед комментарияда. Иншоалло айдус мон омад, хизмат мекунем. Так, Эмомалӣ Азимов, от души бародар, саломат бошед, сарбаланд хонем, саломат бошед, хуш омадед ака. Колхозобод ТВ-ра тамошо карда бесен ака. Авазбек, Авазбек, Авазбек Алимов, ака ударникlar necha puldan bo'lyapti? Udarnikni sotib olishimi yoki to'yga borishimi? Hasanov Usmon, salom alaykum, hamma salom аз деҳаи Максим Горки. Ва алайкум ассалом, хуш омадем бачаҳо. Деҳаи Максим Горки хуш омадед. Якта якта лайко қатъи подписаться фаромӯш накунед. Так, Варашлобод ТВ, Акмал ака bitta gruppa tayyorlab bering. Qanaqa gruppa tayyorlab beray? Avazbek Alimov, to'yga borishi. Ha, to'yga borishgami? Endi guruhni topish kerak-da bolalarda, kim kim bekor. Так, Svetlana, niyati ba g'aribiy omadan надоред э ака, ман бачаҳома и телефонума ёфтагиюм. Омадан надоред э ака, ман бачаҳома и телефона ёфтагиюм. Не, барои ғарибӣ ният надорем апаҷон. Сурафта ният надорем оле. Варашлобод ТВ, карнай сурнай. Орифҷон Абдуназаров, салом алейк ака, камера vertolyotga sotiladigan degan yo'qmi aka, olaman aka. Bilmadim, bo'lib qolsa aytamiz. Avazbek Alimov, bir komplekt to'yga necha pul boryapti? Har xil boryapmiz. WhatsAppdan yozib qo'yinglar, xudo xolasa javob beramiz. Emomali Azimov, Ayakjoy Maksim Gorkin Usmon. Aka Emomali, aka Usmonda savol desa bacho javob deng. Aka Usmon javob deng. Так, Odiljon Odilov, salom alaykum Akmaljon, hamu vokzala syomka kuned. Так, Tangiyoy lina Qo'rg'ontepara. Gavles aka, salomat bo'ling aka Odil. Inshaalloh syomka aka Odil xitone. Orifjon Abdunazarov, aka to'yga uzunga qancha bilan kelasiz aka? Siz kunini aniqlang, WhatsAppdan yozib jo'nating yoki telefon qiling 908 55 74 96 ga telefon qiling. Xudo xolasa muomala qilib, bo'sh bo'lsak nima qilib beramiz, xizmat qilib beramiz. Svetlana, aka dar vatan уже soat 1 meshava, xov nadorem. Aka muxlislar dayja shishdan inshaalloh aka xov dori xov kadan niyat ast. Inshaalloh ya 20 minut shava, bari 4 minut efir ham mekishim, ya soat 20 minut meshava. Так. Akmal aka yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Rahmonqulovich. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Charchamay yuribsizmi? Varashilobod TV. Так, o'zim oldim. Karim karnaychi bilan to'yga yurardim. Hozir bormaysizmi? Ablava nima bo'lyapti aka? Ablavadan xabarim yo'q, bilmadim lekin nima bo'lyapti. Orifjon Abdunazarov aka, примерно qanchaga kelyapsiz komplekt? WhatsAppdan yozing. Bu yerda hech narxini aytaman. WhatsAppdan yozsangiz bemalol muomala qilishimiz mumkin. WhatsAppdan yozsangiz aytadi-ku, administratorim javob beradi deydi. Administratorimiz javob beradi. Albatta bular hazil tariqasida. WhatsAppdan yozsangiz kelishib muomala qilib beramiz xudo xolasa. Orifjon Abdunazarov, ha yaxshi, salomat bo'ling. Shunday gaplar azizlar, bitta like bilan podpisani esdan chiqarmanglar. Так, Hasanov Usmon az dehay Maksim Gorkiy peshi masjid. Svetlana, aka shumo bloger yoki ki biznesmen? Hamma tarafa opajon, bloger ham shidem, biznesmen ham inshaalloh. Ina reklama piklama mekinem, karnay surnay chi montaj, pantaj, kamera, pamera hammasini mekinem. Miga-ku hozir як mardakda 40 hunar kamaozi 40 ta ne, mumkin 60-70 ta shidagi. Hammasini mayda-mayda mekinem, aydasi omadagi shart. Бародарони азиз, баъди 1 минут худо хоҳад эфирам мекушем. Бачаҳо 1 соату 20 минут шид, модам соати 1 гузашт. Абдурахмон Тағаев, салом, qandaysiz? Va alaykum assalom, xush kelibsiz. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamay yuribsizmi? Mayli бародарони азиз, то эфири оянда худо хоҳад мебинем. Зинда бошед, Аллоҳ баракат битад. Шумо да хоб хоиназ акаҷон, саломат бошед. Шумо дам хобои хуш. То эфири оянда худо хоҳад мебинем. Саломат бошед. Хуш омадем бачаҳо ба канали Колхозобод ТВ-ро поддержка кунем бачаҳо. 90% мардуми худмон подписаться накарда тамошо кардастан. Бачаҳо подписаться кардана фаромӯш накунед, якта-якта лайкҳоро бизанед. Хуш омадем бачаҳо, саломат бошед.